Ассалому алейкум. Рӯзҳои охир ҳамин филиали Agri HR дар Тоҷикистон кушода шиданаш ё нашиданаш баҳси калон шуда истодааст. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар группаҳои Telegram, TikTok, Instagram бисёр баҳс дар ҳамин масъала рафтааст. Хостам боз як бор дигар фаҳмонам имена ҳамун як ба блогерое ки шумо мардум дар як чиза тавсия метаҳед ё шуморо гӯш мекунанд ки шумо чӣ мегӯед аз тарафи корфармондаҳои Англия ё ки аз тарафи агентҳо ё ки компаниҳое ки шаҳрвандони Тоҷикистон барои кори мавсимӣ ба Англия меорад. Вақте ки шумо ҳақиқата гуфтанӣ ҳастен ё ки видео карданӣ ҳастен, фикри халқа, фикри мардума кунед, баъдан як фикри мақсади муайян да омада мардум да видео карда фаҳмонед. Модоме ки шумо рост мегӯед гуфтаистен, бисёриётон буромада видео кардаистен ки филиалш кушода шудагӣ аст. Пас чӣ багане дар видеоётон адресша намемонад ки мардуми тоҷик худаш бурава дар Тоҷикистон қатшон гап занад. Чӣ ба номери телефони Тоҷикистоншона намемонад филиалша ки бурава мардуми Тоҷикистон қатшон занг бизанад, вақт ҷидо кунад, бурава қатшон гап занад. Ё электрони почташона ки филиалш дар Тоҷикистон кушода шудагӣ бошад, чӣ ба электрони почташона намемонад ки бинависанд мардум ҳамсӯҳбат шаванд қатшон. Ба ҳамин хотир илтимос чизеро ки намедонед, чизеро тасдиқ шудагӣ нестай, ай пеши худтон буромада ба ҳамин ду се просмотртон нашавен. Фикри халқи бечораи мардуми тоҷика кунен ки у пули заҳмат кашидагишона, меҳнат кардагишона меонад барои сабаб видеои шумо мешавад ки ё ки группҳои шумо мешавад ки дар 2 секунд машинико фреб шумо мекунад, пулошона поли мебаранд, дар машинико метиҳанд. Танҳо шумо фақат як чиза тасдиқ кунед, бигӯед ки бародар ё халқи тоҷик, бале филиалша шояд дар оянда кушояд, марҳилаи якчанд марҳилаи ҳуҷҷатгузориша гузаштагӣ аст, шояд дар оянда аз Тоҷикистон коргар қабул кунад ва офиси худашро кушояд ва филиали худаша кушояд. Ана гапа мегуфтед хуб буд, лекин буро омаден дар Тоҷикистон кушода шудагӣ, филиалш кушода шудагӣ, турки рост мегӣ буро мон. Бурор мардум бураван коршона ки хизмати мардума бикунанд ё ки бураван тоҷик мардум худаш ай пешон кор кунанд, қатшон гап зананд. Дурӯғ гап назанем, ба ҳамеди ӯ видеотон нашавен, ба ҳамеди ӯ чиз нашавен. Ҳар як савол, ҳар як чиз ҷавобгарӣ дорад дар назди мардум, дар назди халқ, ба хотире ки як видео шумо сабаб мешавад ҳазорҳо шаҳрванди Тоҷикистон фреб мехӯрад. Ва машинико имена сайти Агречара истифода бурда махсус дар электрони почта шаҳрвандои Тоҷикистон сабшени роӣ кардесанд, аз номи компания официала гап задесанд, аммо дар асл бисёриё ва ё машиник ҳастанд. Бале мо дидем дар Инстаграмшон мондагӣ ҳастанд, аммо айни ҳол ҳамо офис надоранд, ҳамо офис дар Тоҷикистон надоранд. Илтимос мардума яъне ки ба як чизеро тавсия битен ки худтон бидонен. Аллоҳ нигаҳбон, бо видео ягон чи боша бо даказат мекунам, мефаҳмонам мардум да. Ассалому алейкум аз Лондон.